шок духтаро бовар кунен хеле акция дига ягон ҷода нестай нигоҳ кунен 10 сомон анам хес сковородкои фасон 10 сомоне 50% скидка рафтестай духтаро мағозаи сандуқчада навора диден бихезен биёй нигоҳ кунен 80 сомонаш 40 сомон инҷа чанд намудай 90 сомаш мисол 45 сомон 60 сомаш 30 сомон ҳамаш як баробар арзон ози дигар моделоша нишон метавон бо ҳамаш ҳамихе буракҳои качествени фасони хушрӯи мағозаи сандуқча борои бренд дора ина марамат и акция аз 15 апрел то 20 апрел давом мекуна инами 5 рӯз шумо шанс дорен омада як баробар арзон инами сковородкаошона харидорӣ кунен ина 70 сомонаш 35 сомон мақсад ҳамаш дар акция ира бинен охи инами 20 сомона акцияда 10 сомон дар таърихаш 10 сомон сковородка ягон ҷода набуд охи ина марамат мағозаи сандуқчанам хеле акция сар додагай навора диден бихезен биёен суроғаша мефаҳмонам хушрӯ гӯш кунен дӯстони азиз 102 микрорайон даям тамошобино марамат 102 микрорайон сари раҳ да доми пайкар даяй мағозаи сандуқча аз ин тараф ресторани шаҳриёр меша аз ин тараф таксиёи зарнисор хулоса зарнисор да ина таксиёи ҳисор мақсад ина биёен охи ира бинен иқа хушрӯан мана 60 сомон ҷа чанд вариантҳо ҳастай диден ҳамаи ҳамин як баробар арзон танҳо 5 рӯза яксад бори дигар такрор мекунам нами 5 рӯз успед кунен биёен бинен харидорӣ кунен иқадар магазини сандуқча аксияҳои зур доштаи духтаро наворора тамошо кунен меган мо ҳар моҳанам хеле аксия дорем ягон бор монда нигоҳ кунен ин моҳда чӣ аксия ҳафтидагия як баробар арзон 400 сомон нигоҳ кунен 400 сомон инам хел набори 6 персонага бинен косаям дора пиёлаям дора мақсад ина хеле бакал ина бинен инами қадар чӣ дора тарелкаям дора ина диден духтаро чӣ қадар бисёрай ҳам қадар хушрӯ ина бинен ҳам қа гулошам фасонакай 400 сомона инами як рӯи стол ҳамин набор кати ина диден инами қадар чӣ дора ҳамаш як набор ҳисоб мешава 400 сомон арӯсакои азиз духтаракои хушрӯ ина бигирен барои истифода бурдантонда ҳамаш бо евростиле ҳамаш гулои фасонай нигоҳ кунен качестваш аҷоибот нархаш ҳамагӣ 400 сомон ма рақамора мемонам дар рӯи экран барои доставкаву дигар бо катихчон ҳамсӯҳбат шавен оз дигар вариантшам нишон метиҳам гулоша дидестем духтаро ҳамаи гулош намехе евростилай ҳамаи гулош фасонай тарелкоша бинен узороша бинен охи духтаро аҷоибот хушрӯи нахоен бе ягон рисунка ишам ҳастай диден вариантҳо чӣ фасонакан марҳамат 400 сомон набори фасони хушрӯвакина мисол ҳар рӯз метонен истифода барен аҷоибот фасон суроғара мефаҳмонам гӯш кунен ина духтаро успед кунен ҳаматон да мераса инамун наборои фасони тренди як баробар арзон шидагай биненда коробкашда чихел хушрӯвака ягон ҷо падаркаям барен беҳтарин падарка мешава хитон даям гирен беҳад хушрӯвай духтаро тавсиятон метиҳум 6 персонага онам қадар чӣ дора нархиш ҳамагӣ 400 сомон пасудаи тренд пасудаи модаи охир гуфти гапо хулоса мағозаи сандуқча хеле аксияҳо бисёр мекуна 34 та предмет дора ҳамин набор ҳозир ман суроғара хушрӯ мефаҳмонамтона биёен 102 микрорайон тамошобинони азиз сари раҳ даян доми пайкарда баъд аз ресторани шаҳриёр ира бинен чӣ қадар мағоза калони хушрӯвай ҳамаи чи ҳастай мағозаи сандуқчада бо нархошон ку шок ҳамаи нархошон арзон ё ҳар моҳ акция сар медодиян и акция ай 15 то 20 апрел ая бо баъд аз 20 мақсад ино бо ҳамун нархҳои пешина мешава мақсад як баробар бо қимат мешава хулоса биёем хай духтаро нигоҳ кунен мағозаи сандуқчада чӣ қадар борои хушрӯ бисёрай ира бинен фасониша ҳама намуди контейнеру пасудаву мисол ина тахтачаора бинен подносои хушрӯи необычнира бинен ҳамаш нархошон бовар кунен беҳтаринай интихобшон зиёдай ана нигоҳ кунен ози акция рафтестай ана и контейнеро акция рафтидагиян и акцияшон ай 15 апрел то 20 апрел ай нигоҳ кунен 4 та дора контейнерои фасон круглишам ҳастай качествои олӣ дорад тамошобино марамат ҳамаш кришка дорад 4 донаш 30 сомон ина марамат ира бинен охи чихел хушрӯчанд акцияда афтидагиян калон ай диден 4 таш 30 сомон суроғашона мефаҳмонам духтаро навора диден бихезен биёен ва ҳар гунаи хе тахтачаҳо ҳастай бисёриҳо мепурсанд мана диден нархошон нархҳои беҳтарина ина ира бинен охи сетта падносои
тренди доран. Ин модело ҳаст, ин модело ҳаст. ҳамаи борошон арзон, ҳамаи борошон дастрас нархошон. Вай ира бинен, аи сафедчам ҳастай. Диден 4380 сомон. Инам хеле набори евростил гуфти гапо. Як бор бинен стол ҳамаш хеле пур мешавад. Бинен чӣ хушрӯчаяй. Инам арамад мағозаи сандуқча инам хеле аксияи грандиозне доштай. Аз ин сафедчам ҳастай, бо сафедчам аҷоибот метова. Ҳозир мерам нишонтон метиҳам. духтаро суроғаи мағозаи сандуқчара мефаҳмонам. ҳатман бихезен биёен. пасудаи фасон гирифтанӣ бошед, охир бовар кунед ҳар я намуд багемае ки ягон ҷода нестай. ҳар я намуд пасудае ки охир ҳамаши эксклюзив. Инам арамад тамошобинони азиз. 102 микрорайон сай раҳ доми пайкар даянд. Таксиёи Зарнисор нарафта, баъд аз ресторани Шаҳриёр таксиёи Зарнисор нарафта, инам сай раҳ доми пайкар мешава. мағозаи сандуқчаям ҷада. Шумо аҳамият додастем борошона. нигоҳ кунед. ира бинен. ҳамияя сафедаш. хушрӯвай духтаро нигоҳ кунед. 4090 сомон ин вариант. диден ҳамаш инамҷа инами қадар калонай ку, инами қадар чиз бисёр дора. диден тарелкоша, қандгиракшам аст, мевагиракшам аст, бакалошам аст, косаошам аст. мақсад инами ҳамаш як столи калона пур мекуна. 4090 сомон. 4090 сомон. хеле пасудои вав гуфти гапо бои бисёраи мағозаи сандуқчада. ина биёен, инам хеле набор ку иҷада бовар бикунен. ай 400 сум сар мешава. марамад рақамо дар экран ҳаст. касе доставка мехоҳанд нависен. иқа люстрои фасон будай мағозаи сандуқчада духтаро ина нигоҳ кунен. касе люстрои необычни фасони эксклюзив мекофт. як боракак шумо мағозаи сандуқча биёен люстроошона биден. ина нигоҳ ай 430 сомона. ай 430 сомон сар мешава люстроошон. ҳам барои ошхона, ҳам барои меҳмонхона, хулос барои ҳамаи хонаотонда иҷада люстра ҳастай бо нархи дастрас. ина ира бинен чӣ фасонакай. ира бинен чӣ необычне шишошон тоза. 830 сомон инами калонишкати, инами фасонишкати. Анаи вариантша нигоҳ кунани калцора бинен чӣ калони бадаи хонаи 7-8 метрада мешава. И 2070 сомон. Вой магиша дидестен. фасониша дидестен. Анаи шаҳрша бинен бо чӣ фасонай. марҳамат 1450 сомон. шумо люстроора бинену истироҳат кунен. ира бинен, иша бинен. ҳамаш чӣ хеле гуфтум ку на танҳо мисол либоси дигар эксклюзив мешава. ина ваёшонам люстроошонам бинен чӣ эксклюзивняй, чӣ хушрӯай. ҳозир то охира нишонтон метиҳам. марамад биёен мағозаи сандуқча анами хеле люстрои фасона бо нархи дастрас. ҳамин мағозаи сандуқча ҳамаш бораи хучонай. бора чинда мебиёрам. беҳад хушрӯай интихобшон. ира бинен охи ина марҳамат бинен харидорӣ кунен духтаро. бурд мекунен бурд. инаи 790 сомон будай. диден чӣ калонай. 790 сомон. инаи 1350 сомон. ба инами калонии фасониш 1350 сомоне. марамат ина ба люстрои хонаи чанд этажада гуфти гапо ҳаста. ина люстрои дарози хушрӯ. хулоса мағозаи сандуқчара суроғашам мефаҳмонам то на навора диден бихезен биёен. иҷа ҳам пасуда, ҳам техника, ҳама чи ҳастай. суроға 102 микрорайон ами доми пайкар сари раҳ даян. 102 микрорайон аи тараф мебиёен. баъд аз ресторани Шаҳриёр мешава. таксиёи Зарнисор нарафта. инамҷа мебиёен доми пайкарда мағозаи анам хел сандуқчаяй. баъд техникошонам бинен, холодильникошонам бинен чӣ хушрӯай. ҳамаи чӣ доранд, ҳамаи чӣ. духтаро ҳоз дигар варианти люстроошонам нишонтон метиҳам. навора диден. ҳатман омада аз наздик ина тамошо карда харидорӣ кунед. ина қисмдам тамоми намуди люстроҳо ҳастай. диден ин қисмам люстроошон фасонай. ина диден ин қисмам вақте гирён мекунен диден чӣ хушрӯ мешава. марҳамат зеби хонатон дар сандуқчаяй. биёен тамошобино биёен бинен харидорӣ кунен. люстрои наха калони хонаҳои залои калонда мепурсанд. ина иҷадам ҳастай. анам хеле люстрои фасони калон 1999 сомон. ва ҳами калонишкати будаи ами нарх. духтаро ваё шишошай ку тозаян. ина биёен бо хутон як бор муқоиса кунен бинен баъд харидорӣ кунен. суроғара пура фаҳмондум тона. барои доставкаву дигар боша рақам ҳаст дар рӯи экран. ана акнун иноша тамошо кунен. ҳозир нархоша гаптон мезанам ку шокай. ҳам қадар нархошон дастрасай. ира бинен калонай. диден сетагай 470 сомонай. бовар мекунен. ина 470 сомон. инаи вариантоша бинен вай вариантора бинен. ози нархша мебинем ана мира. инаисам хушрӯчаяй. диден сетагай калони хушрӯ
550 сомон ба оном фасониш 550 сомон. خیلی вариант ها بسیار ایجاده. مرحمت تماشاگران عزیز، مغازه صندوقچه همه شما را انتظار نوار دیدن، حتما بخزن بیاین باور کنین خوشروی بدای براشون. این هم پوپسیکچو باور کنین که 100 سومون بالای نرخش. این هم مرحمت مغازه صندوقچه را 55 سومون بدای. نگاه کنین ده چقدر вариантош бисёрай ҳози дигар намуди бозичаҳошон ҳам нишон метиҳем то на нархошон арзон духтаро баъд интихобшон зиёд. ира бинен охи тамоми намуди ҳам хеле бозичаҳои хушрӯ барои фарзандои мову шуморо ҳастай. ҳам духтарона вариант, ҳам писарона. ина наборакои нябӯични мековен. марамад наборошона бинен чӣ қадар хушрӯчай барои принсессаову мисол бачаакотмон. ина бинен 150 сомон колонира диден. ина куклора бинен нябӯични ай гуфти гапо интернет ай рекламаҳо мебинан кӯдако лекин намеёвен ай бозоро. ина марамад мағозаи сандуқчада тамоми вариантҳо ҳастай. ва ира бинен духтаро ана ёра бисёр мепурсен. марҳамат хушрӯгӣ шадиден 190 сомон будай 230 сомон будай дидем. хеле нархошон беҳад дастрас. суроғаи мағозаи сандуқчара ма шумо да ҳозир мефаҳмонам. навора гӯш кунен, тамошо кунен, бихезен биёен харидорӣ кунен. иҷада на танҳо мисол игрушка балки посудои фасон ҳастай, люстрои хушрӯ ҳастай, ҳамаи чи ҳастай барои фарзандои мову шумо, барои хонаи мо, барои худмон. хулоса ҳама чӣ меёбен аз мағозаи сандуқча. яъне ҷара диден духтаро мошинчаву ходуноку ҳанай адел ҳамаш бо писарона будай диден. дӯстони азиз, суроғара мефаҳмонам гӯш кунен. 102 микрорайон дар мағозаи сандуқча доми пайкарда ҳами вая тарабхонаи шаҳриёра гузаштен таксиҳои зарнисор нарафта доми пайкар мешава. ина мағозаи сандуқча барашда. хулоса борои хушрӯ дар ҳақиқат ҳам борои хушрӯ доранд. шумо як борака пасудаошона бинен. охе ира бинен чӣ қадар необычния, чӣ хушрӯвай набор доранд, мисол ҷудогона доранд. бо тез ҳар моҳ иҷада аксияҳои грандиозни 50% сар метиҳанд дар бисёри борошон. мана марамат ҳатман бидроен. ин тараф адели канцелярияшона. канцелярияам ҳама чи ҳастай. бо дили пур чизе дар корайтона ин сандуқча биёен аз аминҷа пайдо мекунен. ана ин тарафа бинен пасудоша ҳар я намуд багемая ҳастай. ира бинен охи ҳар я намуд қандгираку мевагираке ҳастай ки дар ягон ҷо намеёвӣ. марамат рақамашона мемонам. чизе нафаҳмиден занг занед ё ин ки даставка хостен занг занен кати хичон ҳамсӯҳбат шавен. ана ин тарафда бо пастелни билӯям будая ҳамаи чӣ доранд. ҳамаи чӣ бовар кунен. ҳамаш бо аҳамиятен бори эксклюзивай ҳар ҷода нестай борои ё. мана биёен муқоиса кунен баъд харидорӣ кунен. 102 микрорайон омадагем. нигоҳ кунен. аз ин тараф роҳ ба сӯи тарабхонаи шаҳриёрай, аз ин тараф боша роҳ ба сӯи таксиҳои зарнисор. хулоса нигоҳ кунен тамошобинони азиз, мағозаи сандуқча дар доми пайкарай. ҳозир ворид мегардем. аз дохил ма шумо да борошона нишон метиҳам. бовар кунен борои ба дараҷаш фасон доранд. ҳам пасуда, ҳам мисол ҳамин чизе барои хона дар корай ҳаста иҷада. пасудаям, техникаям, чизе ки мегирен. ина биёен мағозаи сандуқчада бо нархҳои дастрас тамошо карда аз мағозаи сандуқча миёра харидорӣ кунен. ҳозир ин қисма рафтама шумо хушрӯ карда нишон метиҳам. бинен да чӣ қадр борошон необычня, чӣ қадр борошон хушрӯа. ина нигоҳ кунен. хулоса нора пешвоз гирифтастиям. диден ина марҳамат техникаям тамоми намудаш ҳастай. иҷада сумка, иҷада телевизору дигар. ине пасудоошона бо намеген духтарон наборои ба дараҷаш фасон доранд. баъд ҳар моҳ ино аксия доранд, аксияҳои зур доранд. ҳар моҳ ина метавонен подписатсия кунен, аз аксияҳошон қафо намонен. ини қисма биненда чӣ қадр борои хушрӯ доранд. хулоса аксияҳоша ҷудогона навор мекунам, мегзорум. ҳамаша тамошо кунен. шумо бовар мекунен ҳозир як аксия рафтестай аз 10 сомон сковородка сар меша. аксияе ки дар ягон ҷо нестай. ина мағозаи сандуқча ҳам хеле аксияҳоро дора. ин пасудошона нигоҳ кунен. худашам хе падбор кардагиай. шумо фикр намекунен ки чӣ ба чӣ бихарем. ҳамашанам хе бо метонен омада тамошо карда комплект бикунен. ина қисма тамошо кунен. ин қисма тамошо кунен. охи бовар кунен борошон ба дараҷаш фасонай. мана ин қисма тамошо кунен. борои хушрӯ бо нархи дастрас. ҳамаш нархош дастрасай. мана чизе нафаҳмиден. мана қисма тамошо куненда бо аҷоиботай. бовар кунен магазин калони вадай ҳар якиро нишон дода намешава. ира бинен шумо вақт дошта бошен хезен биёен духтаро, занҳои азиз.
тамоми чизои фасона, тамоми борои эксклюзива аз сандуқча барои хонатон пайдо мекунед. мана аксияшон аз 15 то 20 май ман ҷудогона навор кардагим. чӣ дар аксия дохил мешава ҳатман пайгирӣ карда тамошо кунед. нигоҳ кунед ҳама чи аст охи. ин қисма бинед пасудоша ё оригинал, тоза оригинал узор дора. бинед чӣ хушрӯай. қолину дигар чизои туркиям будай диден.